салом ба озоди онлайн хуш омадед. аввал дар бораи аз тоҷикистон рафтани донишҷӯёни узбек суҳбат мекунем ва сипас навори фиристодаи корбаронро мебинем. садҳо ҷавони узбек донишгоҳҳои тоҷикистонро тарк кардаву ба зодгоҳашон баргаштанд, то дар он ҷо ба таҳсил идома диҳанд. онҳо мегӯянд мақомоти узбекистон чунин тасмим гирифтааст ва бояд иҷро кунанд. корбарон дар зери гузориши радиои озодӣ дар ин бора назарҳои гуногун навиштаанд. корбаре бо номи муаллим гуфтааст, ҷои баҳс нест, ҳамаи раҳбарон манфиати кишварҳои худро дар ҷои аввал мегузоранд. шаҳрванд ҳам ба ин бовар аст, ки дар ин ҷо сиёсат ё миллатгароӣ нест, балки ба гуфтаи ӯ танҳо узбекистон мехоҳад ҳамаи кадрҳоро мувофиқи талаботи кишвараш омода кунад. на танҳо аз тоҷикистон, балки аз кишварҳои дигари ҳамсоя низ донишҷӯёни худро бармегардонанд. таҳлилгари ватанӣ дар сомонаи озодӣ навишт, ҷои пӯшида нест, ки ҳатто дар хориҷа аз сифати пасти таълим дар мактабҳои олии тоҷикистон ҳам огоҳанд. агар сифати таълим ва шароит хуб бошад, хориҷиҳо меистанд. ҳамватан гуфтааст, дар тоҷикистон на танҳо нархи таҳсил арзон аст, балки ба хориҷиҳо муносибати хуб ба роҳ монда шудааст. агар ба кишварҳои дигар равед, ҳеҷ кас шуморо писанд ҳам намекунад. рақобат даъват кардааст, ки нархи таҳсилро арзон ва коррупсияро решакан кунед, то на танҳо аз узбекистон, балки аз кишварҳои дигар барои таҳсил ба тоҷикистон биёянд. барои хондани назарҳои дигар ба сомонаи радиои озодӣ ва саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ ворид шавед ва навиштани андешаҳои худро ҳам фаромӯш накунед. ҳоло навореро мебинем, ки як донишҷӯи тоҷик аз аврупо фиристода фарқи таҳсил ва таҷрибаомӯзӣ дар тоҷикистон ва кишварҳои аврупоиро шарҳ додааст. барномаро чанд лаҳза дар ихтиёри ӯ мегузорем. ба ҳар як инсон бояд худаш бо дасти худаш таҷриба кунад, ки кор чӣ рақам аст. инҷо тамоми маводро ройгон метиҳанд барои донишҷӯё, ки воқеан дарс хонанд. дар натиҷа кори худро хуб балад мешаванд. мутаассифона ин чизо дар кишварҳои мо нест. танҳо шими костюм галстук. муҳоҷирони тоҷик дар русия мисли ҳамеша дар фиристодани аксу видео фаъоланд. яке аз онҳо навореро фиристод ва гуфт, ки бо вуҷуди он ки патент ё иҷозаи кор дорад, аммо дар як нуқтаи фурӯши хӯроки сарироҳӣ фаъолият карда наметавонад. ин точка шаурма меган несанкциональный место будай. мигрантода мумкин набудай кор кунида. мо ина дина патент получат кардем абдам. рӯз 18 май омадем кор. мигрантода мумкин набудай. ина бародаро патент ҳам гирифтем, кор кунем он намемонад. шумо ҳам агар видеои ҷолибе доред, бифиристед ба шуморае ки мебинед. вайберу вотсап, имо ва телеграм ҳам дорем. то дидор дар барномаҳои дигар.